Ассалому алайкум бародаро дусар гови гусаладори зотӣ фурӯшӣ ва якта гови буғузи сари сина пародаи чорни пёстра як ҳафта мондагиа мега зоиданша. Дӯстони азиз, касоне ки дар шаҳри Москва, Московский област қарор доранд, хизматрасонии регистрасия бо кафолат пешниҳод мекунем. Дар рӯи экран рақамҳои расис ки мемонам WhatsApp телефон кор мекунад. Марамат муроҷиат кунед. Бародаро гови сеюмзой сеюм гусалашай зоидагиша як моҳ шудагиай. Гусалачаш як моҳа шудагиай буқача. Гусалачаш буқачай 13 литр шир дорад бародаро, 11 литр гарантия дорад. 10-11 литр шир гарантия дорад. Буқачаи фасон дорад. Масъалаи аҳлию осонҷӯшида гап нест. Ай синаш ранги фонтан мереза. Кида маъқул боша занг зане, иншолло бародаро муомила мекунем. айқафои сина я вақте синашай бародаро одай молкун, иншолло хушру баракат меёвад. Гова хушру тамошо кунед. Гови нағзай гусалачаш буқача. Я бор дигар гова хушру тамошо кунем бародаро. Уноҷини якумзоиди пародаи чорни пёстра буғузи сари сина як ҳафта мондагиа мега гусала каданша. Харидоро боша марамат муроҷиат кунед. Нархша дар рӯи экран мондагием. Каседа маъқулай марамат алоқа бароед. Доставка проблема нест. иншолло любой точкаи Тоҷикистон доставка ҳаст. Гоҳҳо қарор дорад дар тарафи Хуҷанд. Доставка ҳаст ба тамоми Тоҷикистон. бародаро голиштани дуюмзой дуюм гусалашай зоидагиш 16-17 рӯз шудагиай. яъне гусалачаш 16 рӯзаай ғуноҷинча. почабаланди фасонай гови аҳли осонҷӯшай. бародаро 17-18 литр шир дорад. одами хушрӯ тарбият мекунад 20 литр шир мегирад бародаро. 16 литр шир гаранти бародаро. 15-16 литр шир гаранти метем. гусалачашай шу тамошо кунед, ҷӯшиданошам мебинед бародаро. гусалашам иншолло одами молкун баракат меёвад. гусалаш зурай осон ҷӯшидам гап нестай. ина чорчоч ранги фонтан мебирояд. масъалаи ҷӯшидан иншолло 100% айч. ин қафои гов паҳмиш. гова хушрӯ тамошо кунем бародаро. гов ин зиёд намешавад. кида маъқул бошад занг зане, иншолло муомила мекунем бародаро. чорчочи осон ҷӯш дорад. айқафои сина я вақта сина